салом алейкум мардуми ғариби тоҷик. Вақт бисёре аст ки мо бояд документҳоамонро паряда кунем. Барои граница рафтан саҳар насиб боша эфир даем. Бисёр роҳи хуб аст через поезд. Ман ҳамаша гап мезанам. У бародару хоҳарое ки гости задагӣ ҳастен, регистратсиятон буд чид рост Тоҷикистон 90 рӯз Тоҷикистонда мести. Ман ҳамтарӣ кардам. Ман гости задагӣ будам 91 рӯз Тоҷикистонда истодам. барои границаи Қазоқистон бисёр бародаро занг задистанд ки соқифаи ай Тоҷикистон даромадан. ҳаст ай тоҷикое ки сари одам 5000 талаб карданд. шона бачаҳои кӯча мегирифтанд. записшон кунед, рӯй кунед. Прамой дастгоҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон видеообращение мекунем. Ида эфир мебурем, гап мезанем. И хел ҳаромора сари вақт чорашона дидан дар кор аст. Бисёр дидем бачаҳои кӯчаҳое ки мебуромадан, гапе ки дар кор набуд мезаданд. Боло гап мезананд. А имрӯз дар пишти панҷара ҳастанд. Мо бояд як ҷоя шудан дар кор аст. WhatsApp дар рӯи экран. Именно барои границаи Қазоқистон. Прамой дастгоҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон видеообращение мекунем ва менависем. Як ҷаҳон ташаккур мардуми ғариби тоҷик. документҳоро паряда кардан дар кор аст. Пагаму эфир даем.